अस्सलाम वालेकुम मुजद्दद मेहतरम। मग़ज़ाए मुरद मेबल दीवानҳои меҳки раскладной барои офис, барои гостиница. ин модели мо пружина меҳки вариант бемешад. хоб раскладной ҳамин холат ба ду каса диван мешад. дарозиш 2 метр мешад. хоб вақте кушода шавӣ инаш меям 2 метр мешад, барашам 2 метр мешад. любой ранг ба любой материал ба мешад, ҳам моиши ҳам замашни.